Дӯстони азиз, пеш аз видеоро сар кардан канали як бародара, яъне ки Нур ТВ Офисиал ва пешкаш шумо мекунем. Хоҳиш мекунам, ман ссылкаи бародара описаниеда мемонам, медурем, подписаться мекунем ва и одамо обещать кардагия, ки кадоме ки подписатьсяш кард ва подписаться мекунад дар ҳар яктаи шумо, бародаро. Агар хоҳем, ки ман хел, яъне ки каналҳои шуморо ҳар як видеом дар каналотон реклама кардан бигирам, бародаро, ҳамаш дар дасти худтоне. Чанд касе, масалан, дуромадед, дар ин бародаро подписаться карде ва дар комментарияш ай номи канали мо, яъне Мактаби блогерӣ, салом нависед, ки бидуна ҳам бародар ай канали мо дуромадагин, ва нигоҳ мекунам результата. Ва агар ки чӣ қадар, яъне ки шумо подписаться кардем, дуромадем, ман нигоҳ мекунам подписатьсяи подписчикои канали амура ва дальнейшем обещать мекунам, ки ҳар якта шуморо ройгон мехел дар ҳар як видеом видео каналотона реклама кардан мегирам. Ва агар бинам, ки бо дастгирии хубтар боша, дар як видео як танева ду, се, чор каналтона реклама мекунам, ай ду, се, чор нафар одама. Бародаро, ин ҳамаш ашбо боса, бидурен, ин бародара дастгирӣ кунед ва ман обещать мекунам, ки шуморо дар видеои оянда, яъне ки, реклама мекунам. Бародаро, канали дигари мо, чӣ хеле ки шумо медонед ё ки не, мо канали нав дорем, яъне ки ба номи М Таҷики. Агар хоҳем, ки дастгирии моро кунен, яъне ки видеои мо тезтар бирояд, бародаро, иам канали собственный мо, медонед, дар канал подписаться мекунед, ай номи канали дигари мо, яъне ки дар комментария нависед, ки ман подписаться кардам. Обещать мекунам, ки ҳар як одаме ки подписаться кард дар каналам, ай номи ҳамин каналам, дар канали дигаре, ва ман ба се канал ба дили пур ба шумо подписаться мекунам. Бародаро, гарантиш қатъӣ, ягон камбудӣ намешавад. Ва кадоме ки подписаться накард, бародаро, ман шуморо ягон гап намегӯм, и ҳамаш дар дасти худтон, братано. Чӣ қадаре ки дастгирӣ карден, манам дастгиритон мекунам, братано. Иам канали хидма, яъне ки ссылкаи каналам дар описание мешавад. Дар дуюм, якум канали Нур ТВ ва дуюм канали худам Таҷики дуромадем, подписаться кунед, нависем, ки мо канали Мактаби блогерӣ омадем. Бародаро, ҳамин дуромадам, дидам, ки шумо реально, яъне ки, подписаться кардагиен, ман ваъда метам, ки ба се канал медурам, подписатьсятон мекунам, бо комментариятон менависем, ки маям ҳарсеам каналҳо. Братано, зиндаву сарбаланд бошед, видеоро тамошо кунед. Салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре, ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. Бародаро, имрӯз мо гап мезанем дар бораи бисёриҳо менависанд, ки мо, ака, вақте ки видео мепартоем, яъне ки дар каналмон Ютуб, намефаҳмем, ки чӣ хел видеои мо авторский дора ё ки авторский надора. Яъне ки ба электронии почташон вақте ки Ютуб сообщение рой мекунад, ё вовремя хабардор намешаванд, ё и ки Ютуб, масалан, ҳамон вақте рой мекунад, ё намефаҳманд, лекин дар творческий студия нишон медиҳад, ки уже видеои шумо авторский прав қабидагие. Ва ё ки баъзеҳо бар шуморо менависанд комментария ва комментарияи шумо, яъне ки, сари вақт намерафта ва шумо намефаҳмед, ки комментария вовремя нависанд. Ва ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам, ки чӣ хел правильно ва чӣ хел подключать кунед тамоми чизе, ки Ютуб ба шуморо, масалан, сообщение рой кард насчёти тамоми камбудитон, шумо да вовремя мераса ва подписчикоам агар ба шуморо комментария навист, шумо да, яъне ки, нишон медиҳад вовремя. Ва бовар дорам, ки и чизе ки ман шуморо мефаҳмонам, на ҳама блогер медонад ира. Ва мо ҳам хеле шид кӯшиш кардастем, бисёри одамо, яъне ки, ҳами камбудиро доштанд ва имрӯз мо нишон медиҳем, ки чӣ хел ҳами камбудитонро шумо ислоҳ кунед. Ва ҳозир ман ба сабти экран шуморо нишон медиҳам. Хоҳиш мекунам, бо диққат тамошо кунед. Барои вообще сари вақт, яъне дарак ёфтан ва тамоми чизое ки сообщество ё ки комментарие ки шумо меояд, бояд ба хотири шумо интихоб кунед творческий студияро. Яъне ки ҳозир ман нишон медиҳам, ки шумо чӣ хел интихоб кунед ва тамоми подписаться, масалан, мекунанд шумо да или ягон комментарий, ягон чи менависанд, ҳамаш биёяд. Агар дар ҳолате ки ин чизи шумо гирон кардагӣ набоша, ай шумо на ҳама вақт ҳамаш меояд. Ҳозир медонем, творческий студия хеле страничка кушодагия ва тарафи ростина, масалан, мо ҳозир меқапем, дидед, 17 38. Ана ҳамиҷара болои каналда зер мекунед ва инҷа нависагия настройка, зер мекунед настройка ва бологи якум уведомление зер мекунед, уведомлениеда. Ва инҷа диди, важные, яъне ки фақат муҳимош меояд, на ҳамаш. Ва барои ҳамин шумо интихоб мекунед всера. Всера интихоб кардед, тамом, меброед, уже аллакай аз шумо ҳаста. Ина димборо медроед, настройка ва уведомление ки медроед, нигоҳ ки уже ҳамаша. Дар ин ҳолат ҳамаи шумо, масалан, комментария менависанд ё ки чизе хабар мешавад, шумода ҳамаш мерасад. Короче, ин вақт, вақте ки дар байн буд, нимаш мерасид, важныйш мерасид, бигем шумода да ҳамаш не. Ай намихел, бародаро, ягон ҷо шумо нофаҳм бошед, ҳатман нависед дар комментария, мефаҳмонам то. Ва чӣ хеле ки шумо дидем, бародаро, яъне ки инами чӣ хеле ки ман кардам, ҳамин корҳоро медонед, шумо мекунед ва сари вақт шумо мефаҳмед, ки Ютуб ба шуморо ягон сообщение навист ё ин ки подписчикои шумо менависанд ба шуморо комментария, шумо вовремя хабардор мешавед аз сообщениҳои ваё. Агар бо ягон чиза нафаҳмидед, ҳатман нависед дар комментария, ман ҷавоб метавам, бародаро, ё ин ки масалан дар сайтҳои мо метавонед шумо нависед, дар Инстаграми мо. Ма вовремя, иншоаллоҳ, ки постараться мекунам ҷавобутон дар саволотон, бародаро. Ва кадоме ки хоҳиш дорад, каналша реклама мекунам, масалан, ина ссылкаи каналмона, яъне ки Телеграм канали мо ҳаста, медонед, амуҷа ссылкаотона партиен. Уҷа 178 блогер шидааст, уже 178 блогер шидааст. Уже метавонед, ки каналотонро вовремя реклама кунед ва подписчикотонро ҷамъ кунед, бародаро. Хайр, фаромӯш намекунем, видеоро дастгирӣ мекунем. Чӣ қадаре поделиться кунед, шумо дастгирӣ кардем моро, мо постараться мекунем, ҳамон қадар видеомон тез бирояд. Ин дер биромадани видеои мо ҳамаш вобаста аз шумо. Чӣ қадар шумо дастгирӣ кардем, мо постараться мекунем, ҳамон қадар тез видео мо пешкаши шумо кунем, бародаро. Хайр, дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеои оянда. Хайр.